барои парвариш кардани картошкаи барвақтӣ мо бояд муҳлати киштро риоя кунем. муҳлати кишт барои вилояти суғд аз нимаи моҳи аввал феврал сар карда то 10 рӯзаи аввали моҳи март, яъне ки мувофиқ аст. натиҷаҳои тадқиқотҳои илмӣ исбот намудааст ки ҳамин муҳлат ба парвариш кардани картошкаи барвақтӣ ҳосили дилхоҳ дода метавонад. агар мо ҳангоме ки риоя накардани муҳлати кишт якчанд проблемаҳои гуногун пайдо мешавад. ин чӣ гуна проблемаҳо ҳастанд? зироати картошка ҳамчун ба температураи яъне ҳароратҳои махсус ки барои инкишоф таъсир мекунад, яъне ки ба инкишофи он таъсир мерасонад. махсусан минуси 2 градус ба яъне ки картошкаро сармо мезанад, хунук мезанад. вақте ки 30 градус боло шудани ҳарорати ҳаво ба афзоиши картошка таъсири манфӣ мерасонад. яъне ки мо агар картошкаро сари вақт агар то ҳамун 10 март агар киш карда натонистем, аллакай парвариши худи инкишофи картошка ба рӯзҳои гарми баҳор ва аввали тобистон туғри меояд ва мо наметавонем ҳосили дилхоҳ гирифтан. ҳангоми ҳарорати ҳаво баланд шудан, лундаҳои картошка вақте ки ҳарорати хок ки баланд шуд, лундаҳои картошка пӯсташ сахт мешаваду, чӣ хеле ки дар акс мебинед, онҳо дигар калон намешаванд ва онҳо маҷбур мешаванд ва пухта мемонанд. дар натиҷа онҳо маҷбур мешаванд дубора боз месабзад. ин яке аз проблемаҳои асосии картошкаи барвақтӣ дар водиҳо парвариш мебошад ки ҳосили дилхоҳи худро яъне ки гирифта наметавонад ягон кас. бинобар ҳамин сабаб қатъиян ва риоя кардани муҳлати кишт то 10 март мо кишти барвақтии картошкаро дар водиҳо махсусан дар вилояти суғд ба анҷом расонем. дигар нозукие ки бояд ба парвариши картошкаи барвақтӣ риоя кунем, ин тарзи дуруст интихоб кардани қитъаи замин ва тайёр кардани он барои кишт аст. яъне ки заминҳое ки киштгардон шуда, таркиби механикии хокашон сабук, обҳои зери заминашон на кам аз 50-60 сантиметр ба офтобрас бошад. ба он хотире ки офтобрас бошад, мо картошкаи барвақтӣ чӣ қадар барвақт ҳосил истеҳсол кунем, ҳамин қадар мо маблағи дуруст, яъне ки даромади хуб ба даст оварда метавонем. бинобар ҳамин сабаб мо бояд картошкаи барвақтиро дар ҷойҳои офтобрас, яъне ки офтобрас баландие ки тарафи офтоб аст, бояд шинонем. ва пеш аз кишт мо бояд агар дар ҳисоби нуриҳои органикӣ 30 тонн агар нуриҳои органикӣ дар 1 гектар мо ворид кунем, бояд нуриҳои фосфорӣ 100 кг, нуриҳои калигӣ бошад 120 кг моддаи таъсирбахш, яъне ки мо доданамон ҳатмӣ аст. вақте ки мо 30 тонна агар рафту пория дода натавонистем, ҳатман нуриҳои фосфория меёраш яъне ки 120 кг зиёд мешавад ва нуриҳои калигӣ мутаассибона 150 кг дар 1 гектар ташкил мекунад. ин миқдори нуриҳое ки пеш аз кишт, яъне ки ворид кардани мо лозим аст. аҳамияти пеш аз кишт ворид кардани нуриҳои минералӣ чӣ қадар аст? дар ин акс мебинед, чӣ хеле ки мебинед, ин ғизодиҳӣ пеш аз шудгор, ғизодиҳӣ пеш аз хоккашӣ ва ғизодиҳӣ пеш аз кишт аст. дар инҷа аксҳое ки мана ҷойгиршавии нуриҳо омадагӣ ҳаст, аз ҳама системаи решаи картошкае ки чӣ хеле ки дар инҷо мебинед баробар ва якхела инкишоф ёфтагӣ аст. додани ғизо пеш аз шудгор, яъне ки мо додем, яъне ки нуриҳо пропорсионална ки тақсим ки шуд, яъне ки решаи картошка низ баробари он як хел баробар ба ҳама тараф тақсим мешавад ва ин ба мо имконият медиҳад ки решаи бисёри картошка ба мо ҳосили зиёди лундаҳои картошкара, яъне ки ба даст овардан имконият медиҳад. бинобар ҳамин сабаб мо ҳатман пеш аз шудгор додани ғизои органикӣ ва минералиро бояд гузаронем ки самараи хуби ҳосил, яъне ки таъсири хуб мерасонад. яке аз нозукиҳои дигаре ки технологияи кишти картошкаи, яъне парвариши картошкаи барвақтӣ, ин интихоби нав аст ки як 30-40% ба ҳосилнокӣ, яъне ки таъсири худро мерасонад. мо бояд навҳоеро интихоб кунем ки тезпазак бошад, яъне ки барои парвариши картошкаи барвақтӣ тавсия дода мешавад пешпазак, навҳои пешпазаке ки то 80 ва миёнапазаке ки то 90 рӯз мо бояд интихоб кунем ки, яъне ки то ҳамун омадани гармиҳои
тобистон мо ҳосили худро ҷамъоварӣ карда тавонем. Дар шароити Тоҷикистон аз рӯи натиҷаҳои илмии тадқиқот гузаронида шуда тавсия дода мешавад навъҳои Невский, Жуговский, Ранний, Ред Скарлет, Розара, Удача, Гала, Ямка, Пикассо, Аладдин ва навъҳои ватанӣ ки олимои худи мо офарида ҳастанд Нурӣ, Шукрона, Каримӣ ба кишти картошкаи барвақтӣ тавсия дода мешавад. Савол пайдо мешавад ки ин навъҳоро мо чӣ хел мешиносем. Ман дар ин ҷо ҳозир якчандта аломотҳои фарқкунандаи навъҳоро ба шумо гуфта мегзарам. Чӣ хеле ки мебинед, яке аз навъҳои беҳтарин барои кишти картошкаи барвақтӣ ин Ред Скарлет аст ки ҳам намуди хуб дорад, бозоргир аст ва маззаи хубам дорад ки сурх дурнаш яъне ки сурх аст. Дурнаш сафед аст. Розара, Удача, дар ин ҷо Манифест, Колумбо, Уладар, Жуговский, Ранний, Пикассо, Невский. Агар бибинед Невский, Пикассо, Жуговский, Ранний картошкаи сурх ҳам бошад, чашмакашон яъне ки картошкаи сафед ҳам ки бошад, чашмакашон сурх аст ки ба озонӣ ҷудо кардан гирифтан мумкин аст ин навъҳоро. Яъне ки тухмиҳои бисёр репродуксияи баланд ки бошад, мо ҳосили баланд ба даст оварда метавонем. Ба ин дараҷа яъне ки мо аҳамияти ҷиддӣ доданамон лозим аст ки як масъалаи дигар дар худи тухмиҳое ки мо интихоб мекунем бояд аз ҷиҳати фитосанитарӣ солиму сиҳат бошад ки дар оянда картошкаи мо яъне ки осӯб набинад, зарар разонад. Дар ин ҷо навъҳои ватании картошка яъне ки барои кишти картошкаи барвақтӣ тавсия дода мешавад. Танҳо нави Шукрона, Овчӣ яъне ки ба ин мувофиқ аст, яъне ки ин 90 рӯза то миёнапас ки ҳастанд, инро тавсия дода мешавад. Баногah агар мо навъҳои дерпазро дар ин кишт агар истифода барем, мисли Тоҷикистон, Файзобод, Сурхо ва дигар навъҳое ки дар ин ҷо оварда шудагӣ аст, ино муҳлати инкишофшон 120 рӯз ки аст, яъне ки чӣ хеле ки дар слайди пеш қайд карда гузаштам, яъне ки картошкаи он майда шуда бо сабзӣ, проблемаи бо сабзӣ яъне ки шуданаш мумкин аст, барои ин тавсия дода намешавад ин навъҳо. Агар вақте ки мо ҳамин дута навъҳое ки мо интихоб карда натонистем ё ки навъҳои дерпазро дар ин кишт истифода кардем, бибинед шакли лундаҳои мо тамоман дигар хел мешавад. Ба он хотире ки ҳарорати ҳаво, хок пасти баланд шудан гирад, шакли лундаҳо тағйир меёбад. Бибинед умуман ба картошка монанд ҳам нест, худи ба тапнамбур монанд аст. Бинобар ҳамин сабаб як сабаби дигареш ки гуфтем, картошка яъне ки пӯсташ ки сахт шуд, асарна бо сабзӣ яъне ки ба амал меояд ки ин сифати картошкаро вайрон мекунад. Пеш аз кишт мо бояд тухмие ки мо истифода мекунем ба кишт омода карданамон лозим аст. Яъне ки ба кишт чӣ хел омода мекунем ё ки тарзи дурусти интихоби худи тухмие ки мо истифода мекунем вобаста ба ҳаҷмаш, меъёри сарфи лундаҳо яъне ки тағйир меёбад. Агар лундаҳое ки фраксияе ки 30-40 грамма гирем, сарфи тухмӣ бибинед 2.5 то 3 тонна дар 1 гектар ташкил мекунад. Агар лундаҳое ки ҳаҷман калонтар 50-60 грамма гирем, яъне ки 3-3.5 тонн дар 1 гектар ташкил мекунад ки ҳангоми дуруст интихоб кардани яъне фраксияи дурусти тухмӣ мо аллакай метавонем дар ҳаминҷа 1 тонна тухмӣ яъне ки маблағи зиёдатиро сарфа кунем. Бинобар ҳамин хотир барои кишти картошкаи барвақтӣ тавсия дода мешавад 30-40 грамма яъне ки барои кишт бисёр хуб аст. Пеш аз кишт мо бояд картошкаро коркард кунем, коркард бо захрдоруҳои махсус ба монанди Силистоп, Максимиксил ба михел монанди препаратҳои фунгисидҳои махсус аст ки оянда касалиҳоро агар дар пӯсташ бошад ва манъ мекунад оянда ҳамин касалӣ дар худи бутаи картошка афзоиш намеёбад. Пеш аз кишт яъне ки тухмиҳо бояд ба ҷои гарм гузошта шавад, температураи он 12-15 градус гармӣ, нури офтоб камтар расиданаш дар кор аст. Ба он хотире ки бояд чашмакош яъне ки сабзида ба кишт тайёр кунем. Агар мо чашмакоша дар шароити хона барвақтарак тайёр кунем, ҳам қадар картошкаи мо яъне ки барвақтарак омода мешавад. Картошкаи тухмира дар давоми 20-25 рӯз дар ҳамин ҳарорат мо нигоҳ медорем. Баъдан чашмакои он бояд агар ба дастӣ шунондани бошем 1 сантиметр баланд шуданаш дар кор аст. Агар ба мошина шунондани бошем 1 сантиметр шуданаш лозим аст. Агар ба дастӣ бошад то 1.5 сантиметр 2 сантиметр мумкин аст ки чашмакои он сабзида ба кишт омода кунем. Як саволи дигар пайдо мешавад ки картошкаро асосан мардуми мо бурида мешунонанд. Картошкаи кишти барвақтӣ бурида
шинондан мешавад, не ки ба як шарт, ба он хотир ки бо ҳамун препаратҳои махсус, яъне ки мо онро коркард кунем, баъди буридан то пайдо шудани салафани махсус, як пӯсти ғафси махсус пайдо мешавад аз ҳисоби крахмале ки худи танаи картошка ҳаст, яъне ки баъди сахт шудани он мо метавонем онро ба кишт истифода кунем ҳангоми намудани, яъне ки набудани тухмии лозима ба миқдори лозима. Бинобар ҳамин хотир аз рӯи китоби агар мо аз рӯи технологияи парвариши картошка барвақтӣ гирем, мо бояд картошка бурида шинонем. Барои ин хотир ки агар намуки зиёд шавад, картошка буридаги мо дар ҷош тосиданаш мумкин. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, ҳангоми тайёр шудани тухми ба кишти картошкаи барвақтӣ бояд ами хел шакл омаданаш даркор аст ва картошкае ки мо бурида мешинонем вобаста ба чашмакаш ҳисоб кардамон даркор аст ки ҷои картошкае ки мо мебирем на кам аз 3 чашмак шуданаш даркор аст. Чӣ хеле ки дар акс мебинед, мана ҳамаш омодаги аст. Агар калон бошад ба 4, майдатар бошад 2, 3 михел тақсим карда мешавад. Агар фраксияи хеле хурд бошад, яъне ки ино тақсим карда, яъне ки майда кардан тавсия дода намешавад. Пеш аз кишт ҳангоми ки мо агар пории органики лозимаро дарёфт карда натонистем, мо пеш аз кишт ҳамчун яъне хатти порӯра дода метавонем таги худи картошкава. Ин имконият медиҳад ки картошкаи моро гарм нигоҳ дорад ва тезтарак сабзонанд. Лекин ҳаракат кардан дар коки пории ки мо истифода кунем, дар таркибаш кирм набошад, пеш аз ин як препаратҳои B58 маспланкти як коркард кунему, баъдан дар инҷо истифода кунем ки дар оянда ба картошкаи мо зарар насозанд. Дар инҷо тарзи додани нуриҳои органикӣ, яъне ки оварда шудагӣ ҳаст. Чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, пеш аз кишт мо бояд тухмиро, пеш аз сабзонидани чашмакҳо мо бояд заҳрдору қатъи заҳрдорӣ, яъне коркард кунем картошкаи тухмиумон. Чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, дар инҷо 3 препарати химиявӣ барои 3 вазифа истифода бурда шудагӣ аст. Дар инҷо препарати Селесто барои 1 тонна ҳамагӣ 300 грамм истифода бурда мешавад, барои ки аз касалӣ эмин нигоҳ дорад. Касалиҳои манамин фитофторозу, альтернариозу, пӯстиши решаю, он касалиҳое ки дар давоми афзоиш ва нигоҳдорӣ пайдо мешавад, яъне ки ин эмин нигоҳ медорад. Препарате ки дар инҷо дигар мебинед, агровитамин ва аракул, ин ҳамчун ғизои иловагӣ ки ҳангоми ки мо чашмакошро месабзонем аз танаш ва вақти шинонидан аз худи танош, вақте ки решае ки решаҳои мулоим пайдо кард, ғизои аввалинро аз пӯсти картошка гирифта барои тезонидани афзоиш, яъне ки якумин фактор ки мо бояд картошкаи барвақтӣ, ҳосили барвақтӣ чӣ қадар барвақтарак гирем, ин ба мо 2 препарат регулятор рост мегӯянд, барои афзоиши картошкаро метезонад. Барои пешгирӣ кардани картошка аз сармозадан мо бояд чораҳои эҳтимолӣ дар майдон гузаронем. Ин кадом чораҳо? Чораҳои эҳтимолие ки аст, ин пӯшидани болои картошка бо пардаҳои полиэтиленӣ. Дар инҷо якчанд шаклаш оварда шудагӣ аст. Ин нигоҳ доштани картошка аз хунукиҳои ногоҳонӣ, яъне ки картошкаи моро нигоҳ медорад, плюс афзоиш картошкаи барвақтии моро метезонад. Дар инҷо ғайр аз ин системаи обдории қатрагӣ истифода карда шудагӣ аст ки дар инҷо мо сарфи нурӣ, сарфи об карда ҳосили баланди картошкаро ба даст оварда метавонем. ғизодии картошказор. Картошказори барвақтӣ бояд чанд бор чӣ хел, яъне ки ғизо мо диҳем. Картошка ба ҳамагӣ 3 бор ғизо дода мешавад. Пеш аз кишти тухмӣ 2 бор коркарди байни қатор гузаронда мешавад, ҳамон вақт яъне ки 2 бор ғизо дода мешавад. Ин ғизои решагиш аст. Яъне ки нурҳои фосфори, амофос ё ки суперфосфат 115 кг моддаи таъсирбахш. Яъне ки агар мо як қобча агар мачавина ё ки карбамид гирем, дар таркибаш ҳамагӣ 46.4% аст моддаи таъсирбахш аст. Яъне ки мо ҳамон ҳисоб кардем. Шумо бояд ҳисоб кунед ки 115 кг моддаи таъсирбахш аз ҳисоби ҳамин моддаи таъсирбахше ки мо истифода мекунем, яъне ки ҷудо карда истифода кунем. Ба он хотир ки инҷо моддаи таъсирбахш нишон дода шудагӣ аст, ҳозир якчанд намуди доруҳои минералӣ буромадагӣ аст. Агар меъёри физикавии худи ҳамин доруҳоро тем инҷо нодуруст мешавад. Барои ҳамин хотир кадом дорӯе ки истифода намекунем, бояд ҳамин қадар меъёри моддаи таъсирбахши онро ба картошказор таъмин карданамон лозим аст. Дар дараи сабзиш, яъне ки нуриҳои нитрогени, селитраи амякӣ ба миқдори 85, дар якҷоягӣ бо нуриҳои фосфорӣ, яъне ки суперфосфат ё ки амалфос 50 кг, калий 57 кг,
нурҳои нитрогенӣ бошад дар сеюм давра, дар давраи гул, яъне ки ҳангоми саросар сар кардани шонабандӣ 85 кг сеюм маротиба моддаҳои нурҳои минералӣ, яъне ки бояд ба картошказор дода шавад. дар инҷа ду хел формаи додани нуриҳо оварда шудагист, яъне ки ҳангоме ки мо нуриҳои органики, яъне ки пори маҳаллӣ истифода кардем, таносибан миқдори истифодаи нуриҳои минералӣ, яъне ки зиёд мешавад. агар нуриҳои органик дар инҷа нуриҳои органик истифода кардем 30 тонна, миқдори нуриҳои органик, яъне ки кам шудагӣ аст, нуриҳои минералӣ кам шудагӣ аст. дар инҷа ҷое ки мо нуриҳои органикӣ истифода накардем, нуриҳои минералӣ миқдораш, яъне ки зиёд шудагӣ аст, ки бояд инро низ ҳангоми парвариш бояд бо назар бигирем. Картошка бар вақти вобаста ба намуди хок ва минтақа аз 7 то 14 мартаба об додан лозим аст. яхело фикр мекунад ки то гул омадана об додан мумкин нест. Не, ин нодуруст аст. вақте ки хок ёки картошка ки ҳақиқатан ба об талаб шуд, яъне ки талабот ки пайдо кард, ҳатман об додан лозим аст. барои ки таркиби хоки ҳар ҷост, яъне ки ҳар хел аст. ба номан хотир аз 7 то 14 маротиба об намии хока мо таъмин кунем. агар ба ного рафту, агар мо намии хока таъмин карда натонистем, ҳаво гарм шуда рафт, мо картошкаи мо чӣ хел ки гуфтам, аз ҳисоби ҳарорати хок баланд шудан пӯсташ сахт шуда монда бо сабзӣ мешавад, яъне ки картошкаи мо калон намешавад. бинобар ҳамин хотир об мони фақат тарафи бегонӣ монан дар кор аст, ки ҳарорати хока паст кардан дар кор аст. ин якум фоидаи обдиҳӣ бошад. дуюмаш намии хока мо бояд ба воситаи об мони таъмин карда тавонистанамон дар кор аст. яъне ки чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, об мони низ якчанд усулҳои инноватсионӣ вуҷуд дорад. ин натиҷаҳое ки дар ноҳияи деваштиз истифода бурдани обёрии қатравӣ оварда шудагӣ аст ва дар инҷо обёрии боронӣ ки натиҷаҳои бисёр хеле хуб додагӣ аст, ки яъне ки намии хока паст мекунад ва афзоиши муддатили картошкаро аз ҳангоми ҳарорати баланд шудани ҳаво, яъне ки таъмин карда метавонад. охирон қисме ки ба парвариши картошка барвақти зарари калон мерасонад, ин зараррасонҳо, организмҳои зараррасон, яке аз онҳо касалиҳо мебошанд, ки дар инҷо асосан касалиҳои фитофитароз, альтернариоз, резактаниоз, пӯсиши ҳалқагӣ ва инҷа сиёҳпӯя, яъне ки чордей ножка мегӯям ба забони русӣ. ҳамин касалиҳо дар шароити Тоҷикистон вомехӯранд, ки аллакай доруҳо ва ё препаратҳои химиёвӣ барои марзиди инҳо вуҷуд доранд. вақте ки мо коркарди лундаи картошкаро пеш аз шинондан кардем, ин касалиҳоро ба тарзи автоматӣ мо пешгирӣ мекунем. ин рӯи осонтарини пешгирӣ кардани касалиҳо ҳангоми парвариши худи картошкаи барвақтӣ, ин пеш аз кишт коркарди лундаҳои картошка мебошад. ва тавсия дода мешавад бар зидди касалиҳо препаратҳои асосӣ ки Ridanil Gold, Bravo, Kurzat, Quadris, Perivicur, яъне ки ин препаратҳо ҳангоми пайдо шудани ин касалиҳо дар давраи инкишоф истифода бурдан тавсия дода мешавад. ва яке аз зараррасонҳои асосии картошка ба шумор меравад ин гамусои кислородӣ, сафедболакҳо, ширинчаҳо ва дар дигар минтақаҳо, дар махсусан барои нигоҳдории картошка, кӯяи картошка пайдо шудагӣ аст ва синкирмакҳо ҳастанд, ки барои мубориза бурдан бар зидди ин зараррасонҳо тавсия дода мешавад препаратҳои зерин, яъне ки Actelec, Actara, Ampligo, Avaunt, NGO, Caragen, Confidor, Vertimec, яъне ки истифода бурда мешавад. яке аз таъмин кардани самаранокии препаратҳо ин дуруст интихоб кардани препарат, дуюмаш сари вақт, яъне ки дуруст истифода бурдани он ва меъёри истифодаи дурусти он бар зидди ҳамин ҳашарот ва касалиҳо мебошад, ки самараи хуб додан метавонад. ва барои таъмин кардани афзоиши муттадил ва ба даст овардани ҳосили зиёд ба мо лозим аст, ки бояд ин гуна препаратҳои рушд, яъне ки регулятор рост мегӯям, истифода карда ҳосили баланд гирифта метавонем, ки инҷа 3-4 та препаратҳо аз он ҷумла агровитамин истифода бурда мумкин аст. Изобион препарати бисёр хуб барои калон кардани лундаҳои картошка. инчунин аз решаи барг, яъне ки Nutrivant плюс
картошка, потето, ёки нутриван универсал ба воситаи реша, ин ғизоиро агар мо диҳем, яъне ки ҳосилноки мо дучанд зиёд мешавад. дӯстони азиз, бояд фаромӯш накунед ки кишти картошкаи барвақти то 10 март, агар фаромӯш накунед то 8 март мо кишти картошкаи барвақти дар тамоми минтақаҳои водигии вилояти Суғд махсусан ба анҷом расонем. баъд аз он аллакай ҳосили хуб мо гирифта наметавонем. бинобар ҳамин сабаб тавсия дода мешавад ки ҳамин муҳлат ба то 10 марта мо кишти картошкаи барвақтиро тамом кунем, ба идмом расонем. дар барномаҳои минбаъда ба шумо тарзи парвариши картошка дар минтақаҳои кӯҳӣ, дар кишти картошкаи такрорӣ ва якчанд роҳҳои инноватсионии картошка дар шароити хона низ ба шумо пешниҳод мекунем.